як дӯстам мегӯяд издивоҷ кардан мехоҳам, лекин пул надорам. Аз хешовандонам пул пурсиданиям. Агар наёбам, кредит гирифта оиладор шавам мешавад? Не, намешавад. Кредитро Аллоҳ ҳаром кардааст. метавонед ки қарз гирифта оиладор шавед. кор ки кардед, қарзро бармегардонед. ҳаёти оиладориро бо ҳаром оғоз накунед. той ин суннат аст. чӣ, магар ту суннатро мехоҳӣ ки бо пули ҳаром гузаронӣ? чӣ мешавад бо он фарзандоне ки баъд ин аз ту таваллуд мешаванд? хубтараш ин ки туй накунед. як мулои фотиҳахонро биёр, ду кампиру ду мусафедро биёр, як хурусро ҳалол кун, зуд зуд дуро майда куну як дег шӯрбо паз. тамом. ба муло 50 сум бидеҳ, басанда аст. ҳама чизе ки лозим аст, як хурус ва 50 сум пул. дигар чӣ лозим аст? лекин маҳрро дертар бармегардонӣ. маҳри муҳаҷҷарро. ин гуна оиладорӣ беҳад хуб аст. бигзор ки ҳар дуятон бо чизу чораи худ омада зиндагӣ кунед ва вақте ки кӯҳна шуданд, навашро мехаред иншоаллоҳ. ризқи як одам ба ду кас ҳам мерасад. ҳатто бо худ нон набиёрад, бигзор танҳо либоса биёрад. ту нонатро ду тақсим мекунӣ, тамом. ба шӯрбоят каме зиёд об мерезӣ, шӯрбоят зиёдтар мешавад. чаро издивоҷро ба худ мушкил мекунед? ман намефаҳмам. оиладоршавӣ осон аст. то хона мехарӣ, то мошин мехарӣ, то соҳиби мартаба мешавӣ. дигар ҳеҷ вақти оиладоршавӣ намемонад. ба осонӣ оиладор шав, тамом. аз ту ҳамин қадар мушкил накунед. ин ҳам ба мардон ва ҳам ба занон дахл дорад. нихел намешавад фарзандонам. инро ба худ осон кунед, ҷавонон. як замоне ба назди як шиносам марде омад ба нияти оиладор шудан ба хоҳараш. шиносам гуфт ки тӯйро гузаронда метавонӣ? чизе дорӣ ки маъракаи тӯйро гузаронӣ? мард гуфт не, ман чизе надорам. никоҳ карда ӯро бурдан мехоҳам. чӣ? ҳамин хел осон? бале, ман касеро надорам, гуфт. падару модарам барвақт аз дунё гузаштаанд, хоҳаронам шавҳар карда рафтаанд, ҳамсарам вафот кардааст, ман худам танҳо мондам ва мехоҳам оиладор шавам. чизе надорӣ? намоз дорам, ӯ гуфт. шиносам инро шунида ӯро ба хона дароварду ба ӯ хӯрок дода сер кард ва баъд хоҳарашро ба ӯ оиладор кард. хоҳараш зани аз шавҳар ҷудо шуда буд ва як писараки хурде дошт. онҳо оиладор шуданд ва он мардро ба худ бурд. бисмиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. издивоҷро ба худ мушкил накунед. аллоҳро саҷда кунед, ибодат кунед, намозатонро бихонед ва зиндагиро ба худ сабук кунед. чаро қин мекунед? ман намефаҳмам. магар барои азоб кашидан таваллуд шудаӣ? ҳаракат кун ки барои чизҳои аз ин муҳимтар дар ташвиш бошӣ. барои ибодат, амалҳои солеҳ ва илм омӯхтан бояд дар ташвиш бошӣ. барои издивоҷ ташвиш накашед, кредит ҳам нагиред. шарт нест барои тӯи дабдабанок кредит гирифтан. ҳатто қарз нагиред. маслиҳат намедиҳам, ҳамин хел оиладор шавед. бигзор ҳар дуятон курпаи болишти худро биёред, якҷо партоеду хоб кунед. никоҳро бошад, мо бепул мехонем иншоаллоҳ. чаро аз издивоҷ кардан ба худ мушкилӣ месозед? ман намефаҳмам инро. бача низ зур аст, осон ва зудтар оиладор шавед. ҳар қадаре ки барвақт оиладор шавед, ҳамон қадар ба якдигар сахту мухта мешавед ва ҷудо шудан бароятон мушкил мешавад. аввал ба по рост шавам. ту чӣ, маъюбӣ магар? вақте касеро бигӯям оиладор шав, мегӯяд аввал ба по рост шудан лозим. то ба по рост мешавӣ, як ҷои дигарат аз ростшавӣ мемонад. ақлатонро кор фармонед. шумо ҳозир механдед, лекин ҳақиқат аст. ҳамаи корро дар вақташ кардан лозим. оҳиста оҳиста ҳамаи чиз аз коркунӣ мемонад. бадани мо мисли соат аст, кӯҳна ки шуд, худ ба худ аз кор мемонад.